15 июн дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи Вахш асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти 20-солагии истиқлоли Тоҷикистон ба бунёди 2 мактаби нави таълимӣ, мактаби таҳсилоти ҳамагонӣ ва мактаби интернати кӯдакони ятим ва бепарастори ба номи Мирзо Сатторов санги асос гузоштанд. Зимни муаррифии лоиҳаи бинои нави таълимии ҳамагонӣ иттилоъ дода шуд, ки мактаб бо риояи талаботи замони муосир бунёд мегардад ва аз як ошёна аз ҷумла утоқҳои фаннию лабораторӣ ва дигар иншооти ёрирасон иборат буда барои 480 нафар хонанда дар 2 баст пешбинӣ гардидааст. Таъкид кардан ба маврид аст, ки бо бунёди мактаби мазкур мушкилоти бошандагони атрофи деҳоти 20-солагии истиқлоли Тоҷикистон ҳал гардида дар рушди соҳаи маорифи ноҳия замина мегузорад. Ба иттилои масъулон баъди ба истифода додани бинои нави таълимӣ мушкилоти набудани мактаб ва ё дур будани он аз назди хонаҳои шаҳрвандон ба пуррагӣ ҳал гардида, ба ин васила сатҳу сифати таълиму тарбия низ хубтару беҳтар хоҳад гардид. Дар муаррифии бинои мактаби интернати кӯдакони ятим ва бепарасторон бошад, ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки мактаби интернат бо дар назардошти талаботи ҷаҳонӣ бунёд шуда дорай як хобгоҳ барои 480 нафар, маркази саломатӣ бо 6 ҳуҷра, ошхона барои 480 кас ва меҳмонхона барои пайвандону наздикони хонандагон мебошад. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сохтмончиону масъулин дастур доданд, ки ҷараёни корҳои сохтмониро ҷиддӣ назорат карда, корҳои бунёдӣ босифат ва бо риояи талаботҳои меъморӣ бунёд гардад. ساختمان مؤسسه تعلیمی برای 240 جای نشست در یک بست در دهه اتفاق جماعت دهاتی 20 سالگی استقلال ناحیه وخش به نقشه گرفته شده است. قید کردن به مورد است که دهه مذکور نوبنیاد بوده تا امروز مؤسسه تعلیمی وجود نداشت و خوانندگان دهه مذکور و مؤسسه‌های تعلیمی دهه‌های همسایه با تعلیم و تربیت فرا گرفته شده بودند. با مقصد فراهم آوردن شرایط مساعد تعلیمی ساختمان مؤسسه تعلیمی به نقشه گرفته شده است و امروز سنگ اساسی آن گذاشته شد و می‌توان گفت که بعد به انجام رسیدن ساختمان مؤسسه تعلیم مذکور پورا شرایط مساعد برای خوانندگان دهه ذکر کرده تامین کرده می‌شود. иншооти мазкур аз ҷониби ташкилоти ҷамъиятии байналмилалии хайриявии эҳёи сомониён бунёд гардида то соли 2023 пурра сохта ба истифода дода хоҳад шуд. иқдоми сохтмони мактаби таълимӣ ва мактаби интернати бепарасторон дар деҳоти ноҳияи Вахш бо мақсади беҳтар намудани инфраструктураи соҳаи маориф ва фароҳам овардани шароити хуби таълим роҳандозӣ гардидааст. ҳамин аст ки дар ноҳия давоми 3 соли охир якчанд мактабу синфхонаҳои иловагӣ сохта ба истифода дода шуд, ки ба ин васила шароиту имконоти таълим низ беҳтару хубтар гардид. аз ин ташаббусҳои созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маорифчиёни ноҳияи Вахш рӯҳу илҳоми тоза гирифта ваъда доданд, ки сиёсати маорифпарваронаи сарвари давлатро сармашқи кори худ карда дар тарбияи дурусти насли наврасу ҷавон саҳми муносиб